دلسوز مادرم گنجی یگانه‌ام خورشید خواهرم. آفرین احمد جون، پیشروی هست. намоишномаи модар маро бубахш аз рӯи асари султоншоҳ муқаддамов соли 2015 дар таҳияи коргардон дорандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи рӯдакӣ мирзоватан миров рӯи саҳна омадааст ки барои офаридани нақшҳои гуногун 5 нафар ҳунарпешаҳои касбии театри давлатии ҷавонон ба номи маҳмудҷон воҳидов банд гардиданд. салом бинандагони гиромӣ, инак дар барномаи навбатии нақш мо бо яке аз қаҳрамонҳои асосии намоишномаи модар маро бубахш ҳунарпешаи ҷавон Ватандор Шеров суҳбат меороем. ташаккур ба шумо ки барои мухлисони худ ва роғибони Сафина фурсат пайдо кардаву айни ҳол бо мо дар суҳбат ҳастед. саломат бошед. дар ин намоишнома шумо нақши як нафар хонандаи фаъоли мактабро дар саҳнаи театр бозӣ кардед. дар баробари таълиму тарбия гирифтан боз кӯшиш мекардед ки дар мавзӯъҳои гуногун мақолаҳои навбанав эҷод намоед то донишу малакаи хешро сайқал дода бадин васила дили модарро шод гардонед. мақолаи андешаи ватан ки гӯё аз ҷониби шумо эҷод шудааст ба модар асли матлабро қироат мекард ва ё суханҳо ба намоишнома тааллуқ доштанд. мо зинда ба онем ки дар саҳна бимонем, шодем ки дар саҳна ва дар ёди ту монем. аввалан ҳар як ҳунарманд кӯшиш мекунад, амал мекунад як саҳме барои тамошобин, барои мухлиси худ гузорад. ва дар ин намоишномае ки шумо ҳозир пешниҳод кардед, аслан ин писарак бачаки синфи 11 як мақолаи дар бораи ватан менависад, рӯи коғаз меорад ва баъди чанд баъд ҳамин намоишнома дар газета чоп мешавад. ин писарак баъди чоп шудани ин мақола якум бор аст бача дар синфи 11 мақолаш дар газет чоп мешавад. аз шодӣ хурсандӣ намедонад чӣ кор кунад, рост пеши модар меояд. барои модар ин буд, яъне ки фарзанди шумо ҳамин хел ҳунар дорад ва рост омада ба модар ира ҳадия мекунад ки модарҷон бинед ки ман дар бораи ватан миллати худ чӣ хел мақола навиштам, дар газет чоп шудааст. ин аслан барои модар буд. Зоҳир Носиров, андешаи ватан аз каси дигар набошад, ному насаби монанд бисёр. Не оча мақолаи худам дурусттар нигоҳ кунед. оре сухани шоирону нависандагонамон ва умуман меҳмонони хориҷиам ки аз дидани табиати зебову нотакрори кишвари азизамон Тоҷикистон ба ваҷ меоянду онро марғубтарин гӯшаи дунё меноманд, ҳақ аст. вале ба гумони ман ифтихор намудан аз бойгарии фарҳангии ниёгону зебоии табиати тасхиркунандаи диёр маънои ватандӯстии комилро надорад. бояд ҳар яке аз мо ба ин бойгарӣ ва ба ин зебоӣ аз худамон бо саю кӯшишамон, бо меҳнати ҳалоламон як зарраеро зам намоем, онро бойтару зеботар гардонем. ана он вақт мо ватандӯсти ҳақиқӣ ҳисоб мешавем. офарин, офарин писарам, офарин. ман бо ту мефахрам. дар воқеъ дар маҷлиси падару модарон муаллимона туро чунон таъриф карданд ки сарам ба осмон расид. очаҷон, насиб бошад баъди хатми мактаби миёна ҳуҷҷатҳоямро ба донишгоҳи давлатии миллӣ ва факултаи рӯзноманигорӣ меспорам. шумо медонед ки орзуи дерinaи ман аст. фикратон чӣ хел оча? албатта ба орзуят мерасӣ. истеъдод дорӣ. захираи луғавии забонатам хуб аст. аҳсан писарам. дар ин лаҳза модар ҳатто бовар намекунад. аввал модар бовар намекунад, мега ки ному насаб бисёр аст ин хела. вақте ки мехонад ному насаби пурраро, вақте ки мехонад андешарониро мехонад, мега ки ҳатто дар уҷа аз тарафи модар мешавад ки маълимаи забон адабиёт аст модари ман. мега ки ҳатто луғати суханот ҳам маънӣ доранд, яъне луғавии бой дорӣ мега. бисёр модар махъул мешавад ва хурсанд мешавад аз ин мақолаи писари худ. ҳарчанд синни соли қаҳрамони асар ба шумо мувофиқат намекард, вале чӣ гуна тавонистед ки хотираҳои даврони мактабхониро ба ёд доред? ҳар як ҳунарманд ҳамеша дар ҷустуҷӯ аст
талош меварзад, кофтуков мекунад ки образи қаҳрамони худро бой кунад. вақте ки ин намоишнома ба ман пешниҳод шуд, хеле душвор аст ки дуруст қайд кардед ки як писари бачаи синфи 11-ро бозӣ кардан. мо бештар дар ҷустуҷӯ будем, бо бачаҳои синфи 11 ҳамсӯҳбат мешудам, мерафтам ҷустуҷӯ мекардам, кофтуков мекардам ки чӣ хел хислат дорад, чӣ хел муносибат дорад, ки то ки ман рӯи саҳна омадам, ҳамун қаҳрамони ман, ҳамун бачаи як оилае ки ба ҳамин чиз рӯбарӯ воқеа мешавад, ҳамонро офарам. ва ин заҳмат талаб мекунад. ва шабонарӯзӣ мо болои ин нақш ман кор мекардам ки ин нақш рӯи саҳна биёрад. ва устод Мирзоватан Миров ки коргардони ин намоишнома ҳастанд, мо бисёр баҳсо, бисёр гуфтугӯшунидаҳо доштем барои кор, барои беҳбудии намоишнома. песаи модар маро бубахш таърихи аҷоиб дорад. як актёр доштем бо номи Султоншоҳ Муқаддамов. актёри сатҳи миёна буд, яке аз асосгузорони ҳамин театри давлатии ҷавонон. солҳои шӯравӣ ҳамин ду пьесаша пешниҳод кард ба шӯрои бадеии хади театр. баъди аз ҳаёт гузаштани Султон пьесаи модар маро бубахш ба дастам афтид. ба ман хеле писанд омад. ҳар намоишномаи рӯи саҳна омад, ба коргардон масалан ҳамун нақше ки маро пешниҳоду боваргӣ кардан бисёр писанд омад ва қабул шуд. аслан намоишномаи модар маро бубахш дар жанри драма рӯи саҳна омадааст ва мазмуну муҳтавояш дар бораи ҷавоне қисса мекунад ки дар дил орзуи рӯзноманигор шудан аст. модарҷон, худатон нағз медонед ки имрӯз аҷаб корҳое дар ватани азизамон амалӣ шуданд. шоҳроҳи ваҳдат, роҳи мошингарди хуҷанд душанбе, нақби шаҳристону чормазакро сохтем. дар бораи ҳама инҳо навиштаниам. аҳсан писар, ба камол расидаем. ҷои падари марҳумат холӣ намонад. ча? ҳа, дар воқеъ ман ҳам як хушхабар дорам. хушхабар? медонӣ, бародарат аз русия боз $1,500 равон кардааст. ҳай? ман ба хулосае омадам ки онро барои ба донишгоҳ дохилшавият нигоҳ дорам. ча? маро зиқ накунед, нахуд ба дониши ман боварӣ надоред. боварӣ дорам. очаҷон, ман танҳо бо дониши худам, он донише ки 11 сол аз худ кардам. зоирҷон, модарҷон, худатон нағз медонед ки шароитҳо дигар шуданд. ба тариқи тестӣ имтиҳон меспорӣ, фақат савод лозим оча. дуруст, вале барои ба донишгоҳ рафтанат, барои хурду хӯрокат, барои сару либосат ҳам пул лозим аст. дар худи асар образ ва хислати қаҳрамон ҳамин гуна инъикос шудааст, чун дар нимароҳ бо ду нафар ҷавони бадрафтор рӯбарӯ гашта ба суханҳои онҳо бовар мекунад ва фирефтаи кору амали ношоистаи онҳо мегардад. ҷавоно ҳамеша ҳамин фикру андешаашон бисёр сабук аст. дар ҳар як чиз тез дода мешаванд, бовар мекунанд. баъд инсон ҳамеша дурандеш бошад. модар вақте аз ҷониби модар мегӯяд ки гузари боло, яъне ки хонаи хола дорам. писарак аз шавқ ҳамун бо мақолаш дар дасташ рафта ки ба холаш ира мегӯяд ки мақолаи ман чоп шудааст. аммо дар кӯча дар нимароҳ бо бачаҳои калонсоле рӯбарӯ мешавад ки онҳо ба роҳҳои бад гирифтор шудагианд. писарак ҳарчанд талош меварзад, аммо аз ҷониби онҳо барои писарак чунон бозиву чунон рафтор мекунад ки бачаак ки ҷавон аст зуд бовар мекунад. хаёлаш, тафаккураш ҳамин қадар бовар мекунад, ту ба додари худораҳмати ман монанд дорию ихел дорию ихел дорӣ, мо зиндагита беҳ мекунем, хондана чӣ кор мекунӣ? ин бача бовар мекунад. ман низ ҳамчун як ҳунарманд ин намоишномаро хеле дӯст доштам. барои чӣ? барои он ки намоишнома хеле намоишномаи ҷолиб аст ва як мавзӯи хеле ҳам доғи рӯз аст. яъне мавзӯе ки имрӯз ҷавонон, баъзе аз ҷавонон рӯ гӯем ки ба баъзе корҳои ношоям оварданд ва баъзеҳо даст заданд ба корҳои гӯем ки ношоям, аз қабили гӯем ки нашамандию, гӯем ки оворагардию дигару дигар. бисёр як намоишномаи ҷолиб ва барои ҳунарманд хеле гӯем ки барои бозигарии ҳунарманд хеле хуб аст. хеле шароити фароҳам овардааст. мо дар як намоишнома агар имрӯз гӯем ки як зайл бозӣ кунем, аллакай фардо
намоишнома моро ба дигар тараф мебарад. Яъне паҳлӯҳои бозигариаш хеле зиёд аст ва дар ин ҷо ман фикр мекунам ки коргардон бисёр зиракӣ гӯем ки коргардонии худро истифода бурдааст ва дар гӯем ки интихоби нақши асосӣ дар нақши зоир ва Тандор Шеровро хеле хиёл мекунам аз ҷиҳати касбият хеле хуб интихоб кардааст. ҳозир ана ҳамин чиз бисёр байни ҷавонаву калонсол баъзе калонсолон бисёр бояд фарқият кунад ки бисёр нозук аст. агар ки дар оила ҳамин чиза андеша накунад фарзанда аз ҳамин лаҳза то синфи 11 агар ки зери назорати падар модар набошад бача ба чӣ корҳои номатлубе даст мезанад ва ин намоишнома ана ҳамина шаҳодат медиҳад ки бояд писар мо ҳамина бозӣ кардем ки яъне ки ҷавон ба ҳамин корҳо қатъи ҳар одаме ки мешинаду мехезад бояд падар модар огоҳ бошад ва бачаке ки вақте меравад зуд бовар мекунад дар фирифтаи суханҳои мо бовар мекунаду ҳаёташро дигар мекунад. ҷоравонаи деҳа ба назди хола меравам. назди хола? бисёр хуб. биё камтар суҳбат кунем, ҳамроҳ меравем. номи ман Чақал. зоир. бисёр хуб зоирҷон. бурӣ. зоир чеҳрат шинос. чен? баростӣ раҳ гаштану рангу рӯят ҳатто гапзаниҳоят ба додари раҳматиам бисёр монанд аст. бурӣ ин одами хел ба ҳам дигар монанд мешудааст. ё тавба, каллаву канда. афсӯс зоирҷон, додараки ҷувони маргам ба хок рафтааст. бас Чақалҷон, бас гирья накун. хер кори дунё ҳамин Чақалҷон. як рӯз не як рӯз ҳамаи мо ба навбат меравем. вақти тақсимоти нақшҳо ҳамун ду нақши асосии модар ва ҳамин ҷавонписар яке ҳунарманди бисёр шинохта модару моҳпайкари ӯро вазима гирифт ва ин нақши писари ӯро Тандор Шеров. хуб бо Тандор Шеров шиносоӣ доштам, вале аз наздик кор кардан ҳамчун актёр дар ҳамин спектакл бо ҳам рӯбарӯ шудем. ҷавони хеле қобилиятнок, дӯстдори театр, бисёр бо интизом, хеле ҷиддӣ ба ин касб муносибат мекунад ва ин хусусиятҳои ҳамин қаҳрамонҳо ва ҳам моҳпайкар ҳам ва Тандор кӯмак кард ки спектакл хуб бирояд. дар дақиқаи 23-юми намоишнома образи қаҳрамон ба куллӣ тағйир меёбад. хулқу атвораш боиси таассуфу нороҳатии модар мегардад. кай омадӣ? чанд рӯз боз ба хона дер меомадагӣ шудӣ? фикр намекунӣ ки модарат аз дер омаданат ташвиш мекашад? ташвиш накашед оча. бе ташвиш кали дар киса гаштан гиред. ба хона чӣ хел даромад? аз тиреза. тирезаро шикастӣ? сада. чӣ ин хел беҳудаю баҳуда механдӣ? ягон корнамоӣ кардӣ? бо ҷураҳоям суҳбат доштем. суҳбати тую ҷураҳоят рӯзона нею, шабона? маро азоб надиҳ. ман бе ин ҳам бисёр азоб кашидагӣ.
خانه رو بوی زیر کرده است. بوی غلیظ. آجا شاید تگی فرش یگان کورموش مرده باشد. استو رنگ رویت کندگی هفت بشرت مثل دیوانه ها برین. این قهرمانی که من آفریدم تا همین سین و سالت یعنی تا صنف 11 را با مادر خود یگان بار این خیلی مناسبت نکرده بود و این رفتاری که نسبت مادر کرد این از جانب مادر حقیقتا نابخشیدنی بود. اما مادرها که یک رحم مادری دارند، یک دلکی نازک دارند، میگوید که من پسرم برای تو من جانم را میدهم و پسر تا اندازه تا که در فکر همون بچه ها که بود نمیفهمد گپی مادر را، با مادر دغلی میکند، حتی به سر مادر دست میبردارد. بچه یوش از جوان است، رعگوم زده بود و وقتی که مادر میگه که نه من هیچگاه نمیگذارم که با پای تو خاری خلد، پسرم تو از این راحت برگرد، همش نغز میشود، من بغیر از تو کسی ندارم، پدرش رحمتی شدگی است، من یگانه شما را دارم، شما در این سن و سال نخواه که به من مادرت باور نکنید و پسرک در اینجا تغییر مییابد. از وطندار شرف این اسپکتاکل بسیار وابستگی دارد. از طرز بازی او، سطح بازی او، چگونگی اسپکتاکل معین می شود. اینجا هر اکتور از عهده این نقش درست برآمده نمیتواند. از دیگر طرف وطندار جوانی از 20 گذشتگی ولی باید جوان 17-18 ساله را بازی کند. البته بین سالها تفاوت زیاد است. همه اینها از هنرمند استعدادی فوق‌العاده استعداد مخصوص می‌خواهند. مادر با قلب حساسش همیشه کوشش می‌کند که به همه رفتار و گفتار و کردار فرزندش تحمل پذیر باشد و قلب او را نرنجاند. هرچند وطندار از خود رفتاری ناراحت کننده نشان می‌دهد ولی مادر برد و بدل او تاب می‌آورد و می‌خواهد رفتار فرزند را اصلاح کند و او را به راه درست هدایت نماید. چرا مادر را در نمایشنامه سرزنش می‌کنید و همین لحظه مادر اصلیتان پیش نظر وانمود نمی‌گشت؟ البته وقتی که ما در همون نقش می در آمدیم، وقتی که مادر می گفت که پسرم برگرد من یگانه شما را دارم، انا همون حالت ده صدای مادر خود به گوش میاد که آیا من با مادر خودم خیلی مناسبت کنم چی می شده باشد. این بسیار سخت است و ما وقتی که بازی میکنیم اگر که این چیز ما پیش نظر نیاریم و در خود هضم نکنیم مادر خدا، این نقش از وجود ما نمیبراید. ما چون باید همه خیلی داده میشدیم که مادر خدا پیش نظر فقط میدیدم و در اون لحظه بعد اشک از چشمان جاری میشود و نمیدونی دیگر چی کار کنی. خنده هم جا دارد. با افت و بشرت نگاه کرده نمیشود. شیمهایت چرکین، کنی تیز رفته شیمت رو کش. شاید جوره هایم یک شیمی نو خریده دیهند. پگاه نزد جوره هایم چقل و بوری می روم. یک کس را دیدن لازم. چی؟ مکتب رو تماما ترک کرده همراه باید چقل و پقل؟ چقل و پقل نکن گفتم. آنها نام دارند. چقل بوری. چقل و پقل. هر کسی باشم بودن گیرم با من فرقی ندارد ولی با درس رفتن در کار میفهمی. با درس دیروز راهبری صنفت آمده بود شرم نمیداری؟ چه؟ گروس نماندم یکو چیزی خوردنی هست؟ بیزار کردی؟ چقل و پقل نگو گفتم. آنها حشراتی ضرر رسان نیستند. نام دارند چقل بوری. هنگامی که از جانب دوستان فریب میخوری و انگشت پشیمانی زیر دندان میبری برایت درس عبرت میگردد و در ادامه این نمایشنامه کار با چی انجام مییابد؟ مادر مرا میگوید که رو مثلا از مغازه یگون چیز گرفته بیار. پسرک بیگاه هست میرود اما اون دو آدم کلانسار از من پول طلب میکند که این قرض قطعی ما بودی قرضدار شدی. پسرک قرضدار میکنن مبلغ رو برگردان. پسرک میگه من از کجا پیدا میکنم؟ مادر میاد طلب میکنه، مادر میگه نمیتونم پسرم. و وقتی که پسرک مغازه میرود اینها بگه
ба хона зада медароянд ва модарро зери лату кӯб қариб қарор медиҳанд. вақте писарак бармегардад меояд ки мебинад ё дар рӯшон маска кашидагӣ, ниқоб кашидаги, дар рӯшон ниқоб кашидан ва модарро аз ду дасташ кашида ин тараф он тараф. ин писарак дар ҳайрат мемонад, чӣ кор карданаш намедонад. ана ҳамуҷа яъне ки талош меварзад ки модарро аз ин дасти инҳо раҳо кунад ва чанд муште онҳоро зада ҳамун яроқи дасти онҳоро мегирад. дар ҳамин лаҳза нозири минтақа ҳозир мешаваду писару модарро аз дасти онҳо наҷот медиҳад. дар дақиқаи 28 намоишнома бо модар муносибати нохуш мекунед. дар сценарияи асар ҳам ҳамин гуна рафтору кирдор ҷой дошт? чизе ки дар рӯи асар ҳаст, коргардон ӯро ба ҳамин монанд рӯи саҳна меорад. баъзе тағйиротҳо мекунад, аммо чизе ки муаллиф ва пешниҳод кардааст ӯ рӯи саҳна меорад. бале чизе ки дар асар буд ҳамон чиз мо рӯи саҳна овардем, бозидем. ҳамаш маълум ту бо он чақу пақат арақ хӯрда қарздор шудӣ. Не оча арақ парақ не. очаҷон долларҳоро бароварда деҳ, бурда супор, дигар илоҷ нест. не долларро барои ака баҷо кардам. бароварда деҳ, аз қарз халос шавам. чанд пул дар кор? 5000 сомон. чӣ? ту чиҳо гуфта истоде? акнун навбати пулҳои акат расид. биёяд ба ӯ чӣ ҷавоб медиҳем? безор накун, оча тезтарде. очат! чун шумо ба илм, тараққиёт ва пешравии кишвар бовар накардаву изҳори норозигӣ мекунед, модар шуморо насиҳат мекунад. хуб, шумо ба суханҳоятон устуворед ва ин андешаро ҳар дақиқа исрор мекунед. ин амалу рафтор ва андешаи шумо ба роғибони намоишнома чӣ гуна таъсир мегузорад? зеҳни писаракро ҳамон одамони раҳгумзада пур карданд бо ҳамин суханҳои дурӯғиянашон ки баргард, аз хондан ягон фоида намегирӣ, дурӯғе хондан, дурӯғай тараққиёт, дурӯғай ин мо тиҷорат мекунем, ин хел мекунем, ин хел мекунем, хондан мо зиндагита беҳ мекунем, ин шароите ки дорӣ модарат чӣ мехонад, чӣ мекунад. зеҳни писаракро пур мекунанд. вақте ки зеҳни писаракро пур карданд, писарак дар ҳақиқат бовар мекунад ки о хонаи маро ин хел мена пулдор мешавам, ин хел мешавам, ин хел мешавам ва омада бо боварӣ мегӯяд ки модар нахон, аз ин роҳ баргард. писараки сода ба ҳамаи чӣ бовар мекунад. ва вақте ки модар мегӯяд ки ба модар мегӯяд ки агар хоҳӣ 50000 диҳӣ дипломи сурхи донишгоҳ олиро мегирӣ, як дипломи дигар мехоҳӣ, модарро мегӯяд. модар мегӯяд не, ҳамон дипломе ки бо меҳнати заҳмати ҳалоли худам гирифтагем кифоя. ана ҳамиҷада писарак андеша мекунад. мо ҳар куҷое сафар кардем, чӣ вилояти суғ, чӣ вилояти хатлон, чӣ гӯем ки минтақаи рашт то лахша мо сафар доштем ва хотираҳои хеле хуб дорем аз сафарҳо. ҳар куҷое рафтем, гуфтанд ки бисёр намоишномаи дидани боб аст, ба дарди баъзе аз ҷавонони мо мехӯрад ва агар имкон бошад мо ҳатто ба ҳамон маорифи ноҳияи худ гап мезанем ки дар аксари мактабҳо нишон дода шавад. ва то имрӯз ман фикр мекунам ки намоишнома шояд аз 700 боло яъне намоиш дода шуда бошад, ки кам андар кам намоишҳое ҳастанд ки гӯем ки 50 то 100 маротиба раванд. вале модар маро бубахш тавонист ки дар дили хурду бузург ҷо бигирад ва шумораи намоишҳояш аз 700 боло ҳам бошад. ҳангоме ки модар аз ҷониби дӯстони ба қавли шафиқат зери латукуб қарор мегирад, дар ҳамин лаҳза шумо эҳсос мекунед ки воқеан роҳи интихоб кардаи зоҳир хато будааст, ҳамин тавр не? бале, бале, ана ҳамуҷада каме барвақттар мефаҳмад, ӯ лаҳзаро мебинад, воқеан мегӯяд ки ҳамун дунё дар сараш чапа шавад. бовар кунед, як сахт мерасад. ҳамуҷа лаҳзае ки меён ки ба модари ман ягон бор ин хел воқеа рух додагӣ набуд ва якум бор ин воқеаро мебинад, намедонад чӣ кор карданашро, сахти бад мерасад. шумо магар модару хоҳар надоред? илтиҷо мекунам. бас! долларҳоро баро. ман пул надорам.
дар охир аз амали худ пушаймон гардида ҳақиқати ҳолро рӯшан месозед. бале аз модар узрхоҳӣ мекунам. дар онҷо мегӯяд модарҷон маро бубахш. пеши модар сар фуруд меорад, дӯстон модарро гирифта мебусад. модарҷон маро бубахш, бубахш. модар ҳам мебахшад писарро. модар маро бубахш. мане ки ба хотири як лаҳзаинаи кайфи наша шуда ҳама чизи муқаддасоти инсониро ба хок зада яктон кардам. معلمه شما ببخشید اینها باید در نزد قانون جواب دهند. پیش دارم. ташаккури зиёд барои як суҳбати гарму самимӣ. дар ҳақиқат модарон қалби пок, беолоиш ва нозук доранд. ҳама дарду ҳасрати фарзандро ба дӯши худ мегиранд ва аз он заҳри зиндагӣ мечашанд. хуб аст ки чунин намоишномаҳо рӯи кор меоянд ва шояд онҳое ки чунин рафтор доранд зиндагӣ пур аз моҷарои хешро дар оинаи театр мебинанд. агар ислоҳ мешаванд пас ин муваффақияти онҳост, агар на афсӯс. хуб бинандагони гиромӣ, қаҳрамони барномаи нақш буданд ҳунарпешаи театри давлатии ҷавонон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов ва Тандор Шеров. хайр, то наздиктарин дидор.